салом дӯстон, футбол на танҳо бозӣ аст, балки як олами пур аз эҳсосот, интригаву ва гардишҳои ғайричашмдош мебошад. Имрӯз мо ба дунёи ҳодисаҳои атрофи яке аз клубҳои машҳуртарини замони ҳозира Манчестер Сити ғарқ мешавем. Овозҳое ки Пеп Гвардиола метавонад шартномаи худро бо клуб тамдид кунад, сарфи назар аз иттиҳомоти ҷиддӣ дар бораи вайрон кардани қоидаҳои молиявӣ ҷони футболро ба ҳаяҷон овардаанд. Ин иттиҳомот давраи аз соли 2009 то 2018ро дар бар мегиранд ва интизор меравад ки қарор дар бораи онҳо на пештар аз соли 2025 қабул карда шавад. Дар оянда мефаҳмем ки ин вазъият чӣ гуна метавонад ба ояндаи клуб, мухлисонаш ва албатта худи Гвардиола таъсир расонад. Барои мухлисони ҳақиқии футбол муҳим аст на танҳо аз хабарҳо бохабар бошанд, балки инчунин имкони тамошои ҳамаи бозиҳоро дар вақти воқеӣ дошта бошанд. Агар шумо хоҳед ки яке аз аввалинҳо бошед ки дар бораи ҳодисаҳои гармтарини ҷаҳони футбол огаҳ шавед ва аз пахши бозиҳои лигаҳои беҳтарин лаззат баред, мо барои шумо ҳалли олиҷаноб дорем. Ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед ки дар он барои шумо ҳамеша пахши мустақим, таҳлил ва баҳсҳо дастрасанд. Ин гузарномаи шахсии шумо ба ҷаҳони футболи бузург аст. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи зери ин видео ҷойгир аст. Фурсатро аз даст надиҳед, то дар маркази ҳодисаҳо бошед. Акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва имрӯз низ якчанд рақобатҳои муҳим хоҳад гузашт ва шумо метавонед ҳама ин бозиҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Жозе Моурино ки бо харизма ва амбитсияш машҳур аст, боз ба Премер-лига ҳадаф гирифтааст. Пас аз таҷрибаи номуваффақ дар Рома ва кори кунунӣ дар Фенербахче, ӯ Ньюкаслро ҳамчун истгоҳи ояндаи худ мебинад. Дар Туркия норозигии ӯ пас аз пирӯзӣ бар Трабзонспор равшан шуд, вақте ки ӯ хеле сахт изҳор дошт. Ҳарчанд шартномаи ӯ бо Фенербахче танҳо тобистони гузашта оғоз шуд, мутахассиси португалӣ аллакай имкониятҳои навро меҷӯяд. Моурино бо президенти Ньюкасл Ясир Ал-Румайён робита нигоҳ дорад ва доимо ба хабарҳои клуб таваҷҷӯҳ дорад. Гарчанде ки менеҷери кунунии Ньюкасл Эди Хау ба як қатор муваффақиятҳо ноил шудааст, мавқеи ӯ ба назар намерасад ки устувор бошад бо сабаби амбитсияҳои соҳибони саудии клуб. Онҳо интизоранд ки клуб барои ҷой дар Лигаи Чемпионҳо мубориза барад, ки то ҳол ба даст наомадааст. Хау гарчанде ки соли севуми худро дар клуб қайд мекунад, бо душвориҳо ва шиддат дар дохили даста рӯбарӯ мешавад. Ньюкасл гарчанде ки пирӯзиҳои ахир бар Челси ва Арсеналро ба даст овардааст, ҳанӯзам дар ҷои 11 дар чемпионат қарор дорад ки ин роҳбариятро қонеъ намекунад. Савол дар бораи ояндаи Ньюкасл ва эҳтимолияти омадани Моурино боз мемонад. Вақте ки ман ба вазъияти Жозе Моурино ва Ньюкасл нигоҳ мекунам, ба назарам мерасад ки ин мисли як бозии шахмат аст ки ҳар як ҳаракат метавонад ҳалкунанда бошад. Моурино ин мураббие аст ки ҳамеша медонад ки чӣ мехоҳад ва ҳоло ӯ худро дар Премер-лига равшан мебинад. Амбитсия ва ишқи ӯ ба ғалаба ҳамеша диққатро ҷалб мекунад ва Ньюкасл метавонад барои ӯ платформаи идеалӣ барои бозгашт ба аренаи англисӣ шавад. Аммо ин барои Эди Хау чӣ маъно дорад? Вай кори хуберо анҷом додааст, аммо фишор аз ҷониби соҳибони клуб ва интизориҳои мухлисон бештарро талаб мекунанд. Хау албатта таслим шудан намехоҳад ва кӯшиш мекунад ки дастаро ба сатҳи нав барорад. Аммо рақобат дар Премер-лига сахт аст. Савол ин аст ки оё ӯ метавонад мавқеи худро нигоҳ дорад ва интизориҳоро қонеъ кунад, ё Ньюкасл воқеан ба тағйири мураббӣ қарор мегирад? Моурино бешубҳа омода аст ба ин даъват ва агар ӯ тавонад ин ҷойро ишғол кунад, мо метавонем интизори тағйироти ҷолиб бошем. Дар ҳар сурат вазъият ваъда медиҳад ки ҷолиб хоҳад буд ва шояд яке аз интригаҳои асосии мавсим шавад. Дар ҷони трансферҳо ва стратегияи футбол Реал Мадрид ҳамеша тавонистааст ки тааҷҷуб оварад. Хабарҳои охирин ки аз ҷониби журналисти маъруф Мануэл Кареньо эълон шуданд нишон медиҳад ки Килиан Мбаппе ба фигураи марказии лоиҳаи нави клуб табдил хоҳад ёфт. Ҳамлагари фаронсавӣ ки тобистони гузашта ба имзо расид, бояд он бозингаре бошад ки дар атрофи ӯ дастаи нав сохта шавад.
аммо ин қарор саволҳои муайянро ба вуҷуд меорад, махсусан дар робита бо ояндаи Винисиус жуниор. ҳардуи бозингар дорои истеъдодҳои барҷаста ҳастанд, аммо оё онҳо метавонанд дар майдон ва берун аз он ҳамоҳанг зиндагӣ кунанд? клуби мадридӣ бо як дилемма рӯбарӯ шудааст. чӣ гуна метавон тавозуни байни амбитсияҳои варзишӣ ва манфиатҳои тиҷоратиро пайдо кард? агар Мбаппе ройгон омадааст, Винисиус метавонад объекти трансфери калон гардад, махсусан агар клубҳои арабӣ ба ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир кунанд. савол боз мемонад: Реал оё метавонад ҳардуи истораро нигоҳ дорад ё яктоашон дар ояндаи наздик клубро тарк хоҳад кард? Медонед дӯстон, вақте ки мегӯянд ки касе ба звенои калидӣ табдил меёбад, ман фавран тасаввур мекунам ки чунин як чархи бузург ки дар атрофи он ҳама чиз мечархад. дар мавриди мо ин чарх Килиан Мбаппе аст. наметавонам бигӯям ки ӯ ҳанӯз сатҳи Реал аст ки дар атрофи ӯ даста сохта шавад, аммо агар аз нуқтаи назари тиҷоратӣ нигоҳ кунем, ҳамаи чиз мувофиқат мекунад. Винисиус албатта метавонад равад, агар барои ӯ маблағи бузург пардохт кунанд. Мбаппе ройгон омад ва Винисиусро барои маблағи рекордӣ фурӯхт. чӣ тавре мегӯянд тиҷоратгаре ки ҳисоб карда наметавонад, ӯ тиҷоратгари бад аст. аммо агар росташро бигӯям, ба назар мерасад ки маҳз Винисиус клубро тарк хоҳад кард. Мбаппе агенти озод омадааст ва ӯ пуштибонии президенти Пересро дорад ки айёнан намехоҳад дар лой афтода шавад. Винисиус бо ҷанҷолҳояш танҳо обрӯи худро ва клубро хароб мекунад. аз аввал маълум буд ки ду бозингари монанди Мбаппе ва Винисиус наметавонанд якҷоя шаванд. ҳарду мехоҳанд дар маркази таваҷҷӯҳ бошанд ва дар майдон ҷой барои ду истора намерасад. Перес айёнан Мбапперо аз сабаби исторагии ӯ ба имзо расонд, на аз сабаби сифатҳои бозии ӯ. вале инро эътироф кардан маънои шикастро эътироф карданро дорад. пас эҳтимол клуб Винисиусро қурбон мекунад, махсусан агар арабҳо барои ӯ маблағи бузург пешниҳод кунанд. ҳамаи чизро метавон зебо пешниҳод кард. гӯё арабҳо чунон пешниҳоди саховатмандона карданд ки рад кардан ғайриимкон буд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. дунёи футбол бозам эҳтимоли тағйиротро дар курсии мураббии Реал Мадрид баррасӣ мекунад. Карло Анчелоти ки ҳамеша рамзи устуворӣ ва муваффақият буд, ҳоло замонҳои мушкилро аз сар мегузаронад. шикасти охир аз Барселона бо ҳисоби 0-4 ва Милан 1-3 зарбаи ҷиддӣ барои даста гардиданд. дар ин замина бозам дар бораи эҳтимоли бозгашти Зиндин Зидан ки аллакай 3 бор Реалро ба пирӯзиё дар Лигаи Чемпионҳо овардааст, сухан меравад. аммо ин дафъа Зидан ба назар мерасад ба бозгашт ҳавасманд нест. таваҷҷӯҳи ӯ ба тими миллии Фаронса равона шудааст ки ӯ орзу дорад пас аз анҷоми шаҳрномаи Дидие Дешам дар соли 2026 сарварӣ кунад. ин як идомаи мантиқии карьераи дурахшони ӯ мебуд, бо назар дошти муваффақиятҳое ки ӯ ҳамчун бозингар ба даст овардааст. аз замони рафтани ӯ аз Реал дар соли 2021 Зидан ҳамаи пешниҳодҳоро рад карда, интизори фурсати худ дар арсаи байналмилалӣ буд. Карло Анчелоти пас аз шикастҳои ахир зери фишор қарор дорад. ҷолиб аст ки дар чунин вазъиятҳо номҳои мураббиёни собиқ ба монанди Зиндин Зидан зуд пайдо мешаванд. ӯ аллакай 2 бор Реалро ба қулла баргардонда буд, аммо ҳоло ба назар мерасад ба бозгашт шитоб намекунад. орзуи ӯ тими миллии Фаронса ва ин ростӣ мантиқӣ аст. ки намехоҳад ки тими миллии худро сарварӣ кунад ва муваффақиятҳоро ки ӯ аллакай ҳамчун бозингар ба даст овардааст такрор намояд. ин гӯё боби ниҳоӣ дар карьераи ӯст. аммо ин барои Реал чӣ маъно дорад? шояд ба клуб лозим аст ки ба Карло Анчелоти имкони ислоҳи вазъиятро диҳад. дар ниҳоят мураббиёни бузург метавонанд аз вазъиятҳои душвор роҳ пайдо кунанд. пас биёед интизор шавем ва бубинем ки ин ҳикоят чӣ гуна рушд хоҳад кард. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.